мо ҳамчун уммати исломӣ гапи ин роҳбаронро гӯш кардем. мо ҳамчун уммати исломӣ чунин шахсони аз ҳад гузашта ва беқадрро оварда дар болои худ роҳбар гузоштем. онҳоро интихоб карда оварда бар болои уммати исломӣ мусибат кардем. ва Аллоҳ имрӯз моро бо он чӣ ки бо дастони худ омода сохтем, моро бо он ҷазо дода истодааст. дар Сурия, дар Ироқ, дар Яман, дар Ароқан ва дар дигар кунҷҳои дунё мусалмононро зулм карда, онҳоро аз ҳама тараф иҳота мекунанд. кӯдакони онҳоро барои хӯрок ба гирья медароранд. занҳои онҳоро баҳри об ба зораву нола маҷбур мекунондагӣ кофираҳоро шумо гумон мекунед Аллоҳ онҳоро намебинад? шумо гумон мекунед Аллоҳ онҳоро фаромӯш кард? замоне ки шумо онҳоро дар телевизион тамошо мекунед, ашки чашмонатон мерезад, андӯҳгин мешавед, қалбатон пора пора мешавад. дар қалби шумо ки ҳамагӣ танҳо як ҳиссаи хурдтарини меҳрубонӣ мавҷуд аст ки Аллоҳ онро дар қалбҳои 7.5 миллиард инсон ҷой кардааст ва шумо ба бандаҳои Аллоҳ раҳмдилу ғамхор ҳастед. аҷабо Аллоҳ аз баландии арши худ инҳоро намебинад? Аллоҳ ба ин бандагонаш раҳм намекунад? оё Аллоҳ нисбати ин кофирон ғазабнок намешавад? Аллоҳ нисбати инҳо албатта ки ғазабнок мешавад. Аллоҳ ба бандагонаш албатта ки раҳм мекунад. мо имрӯз ҳамчун уммати исломӣ он чиро аз сар гузаронида истодаем ки бо дастони худ омода кардем. хоҳ мусалмони ҳақиқӣ бошем, хоҳ аз ҷумлаи он мазлумоне ки худро аз ҷумлаи мусалмонон меҳисобанд. он чи бо дастони худ сохтем, онро зиндагӣ дорем, чунки мо рӯй гардонидем аз китоби Аллоҳ, мо рӯй гардонидем аз суннати паёмбари Аллоҳ, мо аз роҳ баромадем. дар китоби худ Аллоҳ ба паёмбар мегӯяд: қалби касонеро ки аз шукри хеш ғофил сохтем. ва дар ояти дигар: ва фармонбардорӣ макун каси муҳаққареро ки бисёр савганд мехӯрад, мегӯяд Аллоҳ. аз паси одамон рӯй иваз мекунад, дар байни одамон суханчинӣ мекунад, одамонро аз хайр боз медорад, аз ҳад гузаронидааст, гунаҳкор аст. ба чунин роҳбарон ғофил машав, гуфт Аллоҳ. мо ҳамчун уммати исломӣ гапи ин роҳбаронро гӯш кардем. мо ҳамчун уммати исломӣ чунин шахсони аз ҳад гузашта ва беқадрро оварда дар болои худ роҳбар гузоштем. онҳоро интихоб карда оварда бар болои уммати исломӣ мусибат кардем. ва Аллоҳ имрӯз моро бо он чӣ ки бо дастони худ омода сохтем, моро бо он ҷазо дода истодааст. вале Аллоҳ чунон ки қаблан мусалмононро тасаллӣ дода буд, имрӯз ҳам мусалмононро тасаллӣ медиҳад. ҳаргиз ва ҳаргиз мегӯяд: шумо ва аз он чӣ золимон мекунанд, Аллоҳро ҳаргиз ғофил мапиндор. эй Муҳаммад, ту шояд гумон мекунӣ ки Аллоҳ бехабар аст аз амалҳои онҳо. баръакс, Аллоҳ аз тамоми амалҳои онҳо бохабар аст. ҷуз ин нест ки онҳоро барои рӯзе мавқуф медорад ки дар он чашмҳо хира шаванд. чунин як рӯзе меояд ки одамон аз тарсу ҳарос гуфта наметавонанд он чизоро ки гуфтан мехоҳанд. одамон чашмонашонро танҳо ба як ҷо афканда, аҷабо Аллоҳ имрӯз маро чӣ кор мекарда бошад гуфта дар ташвишу нигаронӣ мебошанд. Аллоҳ онҳоро баҳри он рӯз мавқуф медорад, мегӯяд ба паёмбарамон. ва ин ба мо низ дахл дорад, бародаронам. кофироне ки моро зулм мекунанд, кофироне ки мусалмононро залил мебинанд, кофироне ки ба беҷазо монданашон боварӣ доранд, имрӯз мусалмононро бо ҳабс кардан гумон мекунанд ки моро ҷазо медиҳанд. лек Аллоҳ дарвозаҳои маҳбасро мекушояд. дар байни 3 сол, 5 сол, 10 сол Аллоҳ бандагонашро барои ҳавои тоза гирифтан ба танаффус мебарорад. аммо вақте ки онҳо ба маъвои ҷазои Аллоҳ дохил мешаванд, вақте ки онҳо ба зиндонҳои Аллоҳ дохил мешаванд, онҳо дар он ҷо фарёду фиғон мекунанд. лек фарёди онҳо ба деворҳои ҷаҳаннам бархӯрда, ҳамчун акси садо бо мисли садои гӯшҳоро каркунанда ба гӯши онҳо бармегардад. Аллоҳ ба онҳо мегӯяд: шуморо наҷоте нест. шумо дар дунё чиптаи наҷоти худро сӯзондед. даъватчиёни ислом шуморо огоҳӣ доданд, шумо бошед гӯш накардед.
ба шумо оятҳои Қуръон хонда шуд, лек шумо такаббурӣ кардед. Шуморо ба Аллоҳ даъват карданд, аммо шумо худро илоҳ пиндоштед. Шуморо ба бандагии Аллоҳ даъват карданд, аммо шумо гуфтед мо худ Худо ҳастем. Шуморо ба шариати Аллоҳ даъват карданд, аммо шумо гуфтед не, мо худ қонун мебарорем ва мо одамонро ҳукмронӣ мекунем. Шумо чиптаи наҷоти худро сӯзондед. Он рӯзе ки гӯш пӯшидед ба суханони доиёни ислом, дар ин ҷо абадиян хоҳед монд ва дар ин ҷо шуморо марг фаро намегирад, мегӯяд Аллоҳ азза ва ҷал.